ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷӣ. дӯстон, қариб як 3 рӯз буд ки навор накардем, видеоро ҷамъ кардем, имрӯз бар шумо пешкаш кардем. бардоро хулас навори зинда мешавад. Квартираҳо ҳастанд, хонаҳои коробка аз душанбе, хонаҳои заминӣ ҳам ҳаста. хуласи гап аз ваҳдат видео ништияга гуфтам одам ки шербачаҳо хоҳишмандам пайгирӣ кинен. касоне ки дар канали мо нав омаданд, мақсад меҳмон бошед, агар яктаи лайка бизанед, дар канали мо подписатсия кинед, бардоро аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. барои чунин рекламаи зебо, агар ки шумо бихоед ман хонаи шуморо бигирам реклама кунам, савдо кунед, шумо бардоро метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кинед. ҳама WhatsApp, имо, Telegram ҳамаш ҳаст. хулас гап зиёд нашавад дӯстон, бинен навори имрӯзара. хуб, инак мегзарем ба эълони якум. эълони якумон бениҳоят эълони хубе бардоро. хонаи фурӯшӣ ки дар Варзоб аст, деҳаи Ҷангалак, касоне ки мақсад агар бадонанд, ҷои хуб аст. 5 ё ки 7 минут ай кули Душанбе, ана ҳамиқа минута роҳ ҳастай то ҳами Варзоб бардоро. ай кули Душанбе 5-7 минута роҳ ай. хонаи лоӣ дора, беремонт, 3 комната дора бардоро. барои зиндагӣ кардан ҳоле яке 100% муҳайё нестай. 100% муҳайё кардаги нест дӯстон ки шумо барен бадроин зиндагӣ кинед. неки 3 ҳуҷра дора ба хонаи лоӣ. бародаро, ака бобои худмон, падарои худмон дамхели хонаҳо, баъзе аз хонаҳо ҳамхелиян ҳолиам дамхели хонаҳо зиндагӣ карда омаданд. ака бинед 6 сотиқи дигар замин дорад, $20,000 гуфтесай. ба и нархе ки мақсад 20,000 гуфта истодааст дӯстон, боз муомила дора. $20,000 бош сомонӣ нафаҳмед шумо баъзетон бардоро, боз муомилаи хеле хуб дора, муомилаи нағз дора. аз номи канали мо агар шумо занг бизанен ё ин ки рафта аз наздик бибинед, агар бардоро муомилаи хуб мекунад барои харидоро. рақамҳое ки гузоштагем бардоро 918 14 65 14. марҳамат ҳам дар WhatsAppш ё ин ки дар дастиш бардоро занг бизанед. оби замистона аст бардоро, оби тобистона нест. не ки ҳамсоё мақсад ҳози об кашидаган сведам ҳаст бардоро. мактаб ҳам дора, масҷид, беморхона ҳастай. ремонти хона чихе ки дай судаи шербачаҳо нотамомай. ака бардоштагие 100% кардагӣ нест. шумо наметавонед ки рафта сразу будрои зиндагӣ кинед. ин хонаро баъд аз гирифтан боз камтар дигар меҳнат талаб мекунад. 6 сотиқ 3 ҳуҷра дора, хонаи лоӣ бе ремонт. марҳамат касоне ки харидор бошанд ё ки як мортиба агар ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, рафта аз наздик бибинед. таби дилтон боша, агар ман шуморо маҷбур карда наметавонам, шумоҳо ё ки бихарен ё ки не. мегзарем ба эълони дуюм дӯстон. эълони дуюмон чие? дуюм эълон ҳамин ки бардоро боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор будааст, деҳаи Уртабуз. гуфта акаҷон илоҷ боша биги ҳамин хонаро реклама ка. гапи акара дар замин намондем, барое ки подписчика бардоро. шумо мехоҳед сухан кунед, гапҳои шумо дар замин намонад. 12-4 сотиқи замин дорад, ду дар хонаи дигар. ремонтш аллакай ба худи шумо маълум дӯстон. ҳолач састааш маълум. 131,000 сомонӣ ана ҳамин хонаро гуфтесай. дар Ҳисор, деҳаи Уртабуз. ду то рақам гузоштагем 985 73 71 72. ин телефони дастӣ метавонед ки шумо бардоро прямои занг бизанед. агар WhatsApp ген 005 417 62. ина марҳамат бо муомила дора, муомилаи хеле хуб дора бардоро. бани ҳам ҳастай. масъалаи об сеш бардоро мушкил нест. наздикишта мактаб дора, аптека ҳам дора. ҳуҷҷат ҳама 100% омода кардагӣ, фақат ки мунтазире мега харидоре ки мақсад ҳаққӣ бошанд. ихтиёртон бардоро марҳамат кинед, касоне ки дар ҳамин тарафу нияти хона харидан дошта бошанд. ба эълони сеюм мегзарем. боз як хонаи дигар баҳриам бардорое ки сухан карден, ака гуфтен хонаи майда ака ҳавлиам хеле ништяк боша, агар мешава ака гуфтен. хуб, гап нест бардоро. равон кардан пешниҳод кардем баҳри шумо. бинен ҳам рақамошам гузоштагем.
خانه فروشی در شهر دوشنبه نزدیکی ماشین بازار بگیم بردارو لبای تاکسی میبره میفروشد. 265,000 сомонӣ. ду хонаага 1/5 сотиқ замин дорад. баня, ҳоҷатхона, кухни ҳамаш падабои гирифтагӣ бардор. гирди хона маҳкам кардагӣ. обу свет качайкам ҳастай. каничкаи маршруткаи 41. бинен каничкаи маршруткаи 41. саросима нашем бардор. агар гирифтанӣ бошен бирен аз наздик саравал боз қатъяка бишнен суҳбат кинен. хай шояд ки бо арзонтон кина. ба чорум эълон мегзарем дӯстон. бози як хонаи дигар дар шаҳри душанбе ида фирдавсия бардоро ҷамоати ҷимтепе мега наздикии пости бда. наздикии пости бда 3 сотиқ замин дорад ва 6 хонаи дигар. бардоро хай хона дар душанбе охи 6 комнатаага бо нархи 520,000 сомонӣ. ду рақам гузоштаган якташ тисел яктайгаша бардор ростигам намедонам 333 чӣ боша. иди телефони дастӣ. ватсапш дар рақамои 933 31 40 телефони дастӣ бошад 333 бо 33 26 22. ана марҳамат занг бизанед. алиш ба чорхонаага меша мега. тарафои 46 мардон саховат кипразем. агар ҳамин тарафуда агар хона дошта бошем бардоро иваз ҳам меша ба чорхонаага. мактабу масҷид ана вонгоҳи тиббӣ наздикиш таихай. и масъала мушкил нест. 3 сотиқ ва 6 дар хона бардоро. марҳамат рақамое ки гуфта гузаштам. боқи монда маълумотро аз хиди яка метавонед ки шумо бардороҷоно пирсон шавед. дӯстон боз як бениҳоят хонаи хуби дигар дар душанбе иам дар рӯдаки аст. дӯстон 3/10 сотиқ замин дорада 4 дар хонаи дигар 4 ҳуҷраага хонаи заминӣ. касоне ки агар дилтон мақсад ай сексия монда боша дар сексия хона дошта боша агар нахоҳед шумо бардоро баъд аз савдо кардани хонаҳои худ метавонед ки ҳама якада занг зада омада дар хонаҳои заминӣ бардор мақсади гап ки бием бишнем. 380,000 сомонӣ нархи ҳами хона гуфтесай. шумо аллакай дидем бардоро падвал ҳастай. ремонтои хона бениҳоят хуб беҳад нағзай. 3/2 сотиқ замин ва 4 дар хонаи дигар дорад. ҳаммом ҳоҷатхона иё бардоро мушкил нест. 4 тарафакаш хишро маҳкам кардагай. ҳатто ки як мирғ намегзарад хонаи ҳамсоя ки ғамаш бита. рақамои 975 15 14 14 ё ин ки 985 15 85 95 намарамад занг бизанед. бологиш телефони дастиш аст. поёнгиш боша бардоро ватсапш. мактабу масҷид мағоза ҳамаш наздикдае. алиш намешава. кредит ҳам намешава бардоро. баъзе аз подписчикои мо бардорҷоно шумо занг мезада бидастаен гуфтан ки ака занг мезананд ки тариқи насия яне эълони чандам ба дурустига фуромӯш кардам. квартираи фурӯшӣ дар душанбе и дар синое бардоро. дар сина як хонаага дар дуюм ошона квадратш бовар кунӣ агар майда кайха ки дар шаҳра яъне қасаба бардоро 255,000 сомониш гуфтесанд. рақамои 176 70 20 02 17 67 таъмирш аллакай ба хид шумо маълум бардоро. обу барқи доимӣ ҳамаш ҳаст. отопление ҳаст, кондитсионер ҳаст. хона тех паспорт дора. рақамои акара мондагиам дар ҳамин эълон шид бардоро. дар дуюм ошёна як ҳуҷрага 19 метри квадратӣ бо нархи 255,000. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи дигар дар душанбе иам дар сино аст. иам дар сино ду хонаага дар 19 ошёна ҳамагии 44 метри квадратӣ бо нархи 300,000 сомонӣ. рақамҳои 551 02 44 00 марҳамат занг бемардоро. ремонтиш ба шумо маълум. ҳамон ҳоҷатхонаш бардоро ҷудо ҳастае ки бисёротон мақсад ҳамин чиза
талаб мекунед бардоро ҳамон ҳоҷатхонааш як набоша мегӯянд. Як нест бардоро. Дар Зарафшон аст. Медонед кадом домай? Доми Мастерок аст бардоро. Лифт надора. Бовар ки агар 19 ошонага дубор бифурӯй бибурӯй, агар дига намефорад бифурӯй. Ба ҳаштум эълон мегзарем. Чизе ки аст ҳамро мегӯмтон бардоро. хоҳишмандам тамошо кунед. Сарости ман нашин. Квартира ҳастае бо. боз як квартираи дигар бардорои азиз дар Душанбе аст. ич боша дар Гравзавод назди бозорча. Бозорчаи ами Душанберо бардоро каси дида бошад, ами назди бозорча аст. Дом ҳамин дом аст бардоро. як хонага дар 6-ум ошёна. хиди ами хона як ҳуҷрага бо нархи 295,000 сомонӣ. рақамҳои 901 07 0201 да маромад занг занем. ремонт шаракай ба худшон маълум. ҳамон ҳоҷатхонааш ягай. бо тамоми чизу чорае ки мақсад дар ҳамаи хона бардоро худтон мебинед, бо тамоми чизу чорааш мефурӯшем мега. Ягон чиз намегирем дига. ба нуҳум эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи бениҳоят хуби дигар. боз як хонае ки гарини меҳнат бардоро сарф шудагиай. хона люксаи вахи медарои фақат зиндагӣ мекунӣ тамом. дар Душанбе аст бардоро. Синов, Зарафшон, Зарнисор аллакай ба худшон маълум. ҳамон тарафта аст. ду ҳуҷрага дар 11-ум ошёна. ҳамагӣ 42 метри квадратӣ бо нархи 339,000 сомонӣ. ҳамон ва ҳоҷатхонааш як аст. 2 комната дора. рақамҳои 902 48 10 00 маромад занг занед. таъмири нав ва босифат кардагай. об ва барқи доимӣ аст бардор. масҷид, мактаб, кӯдакистон яъне ки садик меган, варзишгоҳ ҳам ҳаста дар наздикиш. ба 10-ум эълон мегзарем дӯстони азиз. хоҳишманд рӯи хотири навор бардоро як донаи лайка бизанед. аз шумо ҳеҷ намерошад бачо. дар канал подписатсия кунед. боз як квартира дигар дар Душанбе дар Колхози Россия. як хонага дар 3-ум ошона. обши 45 метри квадратӣ. 100% хона сохтагӣ нест. аллакай ба худи шумо маълум. 285,000 сомонӣ гуфта истода накамон нархи хонара. рақамҳои 202 52 22 20 маромад занг занед. ҳолат коробка бе таъмир. имкони таъмири шахсия бардоро ҳастад. бардоро ба охири барнома расидем. хоҳишмандам лайкҳои худтонро дареғ надоред. дар канали мо обуна шин. агар ки бошад ҳама гуна квартираҳо ё ин ки хонаҳо барои савдо кардан, метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp, Telegram, Imo муроҷиат кунед бардоро. ба шумо ман ташаккур мегӯям, то ҳамин дам бо ман будед бардоро. навори маро қадр кардед. ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда. худованд ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.